чуноне ки ба шумо маълум аст, ба наздикӣ вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Ҳаниқаш дирӯз ба ҳамтои ямании худ роҷеъ ба дарёфти шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон духтури тоҷики дар ҷумҳурии Яман ифои вазифа мекунад, номаи катбӣ навишт. Номаи шахсӣ навишт ва дар ин нома аз вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Яман хоҳиш кард ки дар дарёфту пайдо намудани шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон тамоми воситаҳое ки дар ихтиёраш дорад ба кор бурда шаҳрванди Тоҷикистонро наҷот диҳад. Ва чунин иқдом қабл аз инам аз ҷониби вазорати корҳои хориҷӣ, аз ҷониби ҳукумати Тоҷикистон ҳамон рӯзе ки ин қазия аз тариқи расонаӣ шуд, роҳбарияти ҳукумат Тоҷикистон, роҳбарияти вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон барои дарёфти шаҳрванди худ кӯшишу зиёде ба харҷ доданд ва сафоратхонаҳои мо дар ҷумҳурии Мисри Араб, дар Арабистони Саудӣ, дар Дубай, дар Қатар ва дигар намояндагиҳое ки мо дар ин кишварҳо дорем вазифадор карда шуданд ки дар дарёфти шаҳрванди кишварамон Гулрухсор Рафиева иқдом намоянд. ва ин номае ки дирӯз аз ҷониби вазири корҳои хориҷии муҳтарам Сироҷдин Аслов ба ҳамкори ямании худ навишта шуд, дар ин нома боз як таъкиди дигар карда шуд ва гумон мекунам ки мо барои наҷот додани ҳамшаҳри худ, шаҳрванди худ ба мақсад мерасем. ва ногуфта намонад ки ин шаҳрванди мо аз тариқи яке аз муассисаҳои хориҷии ҷумҳурии федеративии Россия дар кишвари Яман кор мекунад. лекин новобаста ба ҳамин он тоҷик аст, он шаҳрванди мо аст. барои ҳамин роҳбарияти вазорати корҳои хориҷӣ, роҳбарияти кишвари Тоҷикистон ҳамаи кӯшишҳоро ба харҷ дода истоданд ки мо ӯро наҷот диҳем, ба ватан баргардонем.